шаб бахайр дӯстони азиз, тамошобинон ва ҳаводорони футболи тоҷик. Ин барномаи 90 дақиқа аст ки мустақиман аз шабакаи варзиш манзури шумо мегардад. Ман Бобо Холмурозода бо ҳамроҳии ҳамкорамон Устод Аловдин Буриев доир ба натиҷа ва ҳаводиси бозиҳои даври 18-уми чемпионати Тоҷикистон ҳарф мезанем. Ёдовар мешавем дӯстони арҷманд ки мавсими 29-уми чемпионати Лигаи Олии Тоҷикистон ҳам ба анҷом расид. Истиқлоли шаҳри Душанбе чемпиони мавсими имсола, Хуҷанд барандаи медалҳои нуқра ва тими клуби марказии варзиш Артиш бошад барандаи медалҳои биринҷии мавсими имсола шуданд. Хуб, биёед акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба натиҷаи бозиҳои даври 18-уми чемпионати мамлакат ки кадом дастаҳо дар ин давр тавонистанд муваффақият ба даст оварда. Истаравшан бозиро бо тими Хатлон дар майдонаш мусови 1-1 ба анҷом расонид. Регар Тадас бошад дар майдони худ аз Коктош бо ҳисоби 4-2 шикаст хурд. Хуҷанд бошад бо ҳисоби 1-2 аз клуби марказии варзиш Артиш ба нокомӣ рӯбарӯ гардид. Файзкан бошад бо як голи задаи Ҳоҷи Акбар Узоқов Локомотивро мағлуб кард ва дар Лигаи Олӣ боқӣ монд. Душанбе 83 бошад бо албатта натиҷаи 1-2 аз Истиқлол ба нокомӣ рӯбарӯ гардид. Умуман бозии ҳассоси ин давр миёни дастаҳои Файзкан ва Локомотив Помир буд. Ба фарқ аз дигар рақобатҳо яке аз бозиҳои бисёрам ҳассос буд. бовар дошед ки Файзкан ғалаба мекунад бар Локомотив? дар ҳақиқат ҳам ҳамин тавр буд. мо аслан бо оғоз шудани мавсим мухлисони худро муборакбод мегӯем, аммо ман пеш аз он фикр мекунам ки бо ҷанбасти мавсими соли 2020 бояд табрику муборакбод гӯем. ҳарчанд соли на он қадар хуш буд барои ҳам футбол ва барои ҳамаи мо, вале дӯстони гиромӣ бовар кунед ба анҷом расидани ин чемпионат ҳам муваффақият ҳаст. он чизе ки шумо гуфтед, ман ҳам Файзкан ва Локомотив Помирро гуфтам, ин яке аз бозиҳои асосии ҳамин давр аст, вале дар баробари ин дигар бозиҳо ҳам буданд ки нисбат ба ин вохӯрӣ, чун ин вохӯрӣ ба гуфти шумо дурусттар аст, чунки Локомотив Помир ё Файзкан яке Лиги Олиро тарк мегуфт, яъне боз як мавсими дигар барои ин дастҳо зарурат дошт ки омода шаванду баргарданд ба Лигаи Олӣ. аз тарафи дигар бозиҳо ҳам ман фикр мекунам ки Хуҷанд бо клуби марказии варзиши Артиш ва Регар Тадас бо Коктош ҳам ин бозиҳое буданд ки бисёр ҳам ҷолибияташон баланд буд. Хуб, биёед шарҳу тавзеҳро маҳз аз бозии серголи ҳамин давр шурӯъ мекунем. Регар Тадас ва Коктош ки дар варзишгоҳи Талко ин бозӣ баргузор шуд. яке аз рақобатҳои ҳассос барои дастаи Коктош ба ҳисоб мерафт, чунки мубориза барои зини сеюм ҳамоно идома мекард то он ки хуштаки ниҳоии довар дар ҳамин рақобатҳо ки ҳама бозиҳо дар як вақт баргузор шаванд кашида нашавад. Хуб, Коктош бо ҳисоби 1-0 қафо буд, вале баъдан онҳо тавонистанд ба бозӣ баргарданд ва Регар Тадасро мағлуб кунанд. Хуб, Регар Тадас қаблан ҳам аллакай расман эълон шуда буд ки аз Лигаи Олӣ ба Лигаи Якум рафт. ин бисёр талафоти бузург ҳам ҳаст барои футболи мо ки яке аз серҷоизатарин бошгоҳи футболи ватанӣ аз Лигаи Олӣ бори аввал ба Лигаи Якум меравад. тақдири ин даста ҳоло чӣ гуна аст барои мо рӯшан нест. умуман баъди он ки клуби марказии варзиш Артиш ҳам ғалаба кард, Коктош ҳам ғалаба кард, вале зинаи сеюм насиби дастаи афсарон шуд. Коктош мақоми чаҳорумро касб кард. Хуб, омадани Маҳмадҷон Ҳабибуллоев ба дастаи Коктош то кадом андоза таъсир расонид ва то кадом андоза муваффақият буд барои дастаи ноҳияи рӯдакӣ? фикр мекунам ки албатта Маҳмадҷон Ҳабибуллоев як коллективи хубро дар ҷояш гузошт, чунки агар дар хотир дошта бошед, Коктош 2 сол аст ки дар мавсими футбол дар марҳилаи дуюм ноком бозӣ мекунад, яъне он қадар бозие нишон медиҳад ки таби дили мухлисон нест. аммо Маҳмадҷон Ҳабибуллоев баъде ки аз марҳилаи дуюм ба ин бозӣ омад, каме ҳам бошад рӯҳияи бачаҳоро боло бардошт, чунки дар Маҳмадҷон Ҳабибуллоев дар ҳақиқат метавонад ки аз нигоҳи рӯҳӣ футболбозонро ба ин бозиҳо масалан тайёр кунад ва мо ин бозиро дидем. бозии хеле ҷолиб буд. футболбозони дастаи Коктош бо умеди он ки дар ин вохӯрӣ ғалаба мекунанд ва метавонанд зинаи сеюми ифтихориро бори дуюм касб намоянд, тамоми маҳорате ки доштанд дар ин ҷо нишон доданд. аз тарафи дигар вақте ки бозиҳои дигар, чун шумо гуфтед ки аллакай рӯ ба рӯ мерафт, дар шаҳри Хуҷанд ҳам бозӣ 1-0 ба нафъи соҳибони майдон буд ва ин боз ҳам як нав муқобилияти
зебои ҳару дастаҳоро барои ғолиб омадан муҳайё мекард. Яъне ҳар кас кӯшиш мекард ки дар ин бозӣ ғалаба кунад ва футболбозони дастаи Кӯктош ман фикр мекунам ки бисёр як бозии зеборо нишон доданд. Аз ҷумла ин оло бубинед ҳамин голро ҳам гуфтам мумкин аст Собирҷон Хулматов хеле ҳам кӯшиш зиёд кард. Ин гол бояд ба номи ӯ навишта мешуд, чунки заҳмати зиёд кашид, вале ҳамчун худ гол дар ин ҷо қайд гардид ба футболбози дастаи Регари Тадаз Ёқубҷон Ахмедов. Хуб, биёед дар мавриди Кӯктош фикр мекунам гуфтем Регар Тадаз акнун дигар дар Лигаи Олӣ нахоҳад буд агар ягон тағйиротҳо нашавад, чун бисёре аз мураббиён умед доранд ки соли оянда, яъне мавсими ҷашнӣ барои футболи Тоҷикистон ки мавсими сиюм хоҳад буд, яъне албатта дар баробари 30-солагии истиқлолияти давлати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли оянда ҳатман боз албатта гӯем ки чемпионати Тоҷикистон ҳам 30-сола мешавад, 30-мин чемпионати Тоҷикистон баргузор мешавад. Хуб, Регар Тадаз агар дар соли оянда ва аллакай дидем ки ба Лигаи якум рафт бо ҳамон тағйиротҳое ки мураббиён бештар умед доранд ки ва хоҳишам доранд аз Федератсияи футболи Тоҷикистон ки шумораи дастаҳо зиёдтар шавад, бозиҳо зиёдтар баргузор шаванд. Агар Регар Тадаз дар Лигаи Олӣ наояд, хуб ба сатҳу сифати рақобатҳои чемпионат ягон таъсир намерасонад ба андешаи шумо, ҳарчанд дастаҳои навро имсол мо дидем дар Симои Душанбе 83, дар Симои Файскан. дар ҳақиқат шумо дуруст гуфтед. ман фикр мекунам ки яке аз дастаҳои қадимтарин, яъне сертаҷрибатарини Лигаи Олии чемпионати мамлакатро гум кардан барои футболи Тоҷикистон ин як дарднок аст. Ин бисёр як масъалае ҳаст ки ниҳоят душвор. Вале ба ин ҳол афсодани дастаи Регар Тадазро ман ҳеҷ чашми умед надоштам, чунки Регар Тадаз худаш корхонаи арзи Тоҷикистон яке аз бузургтарин корхонаҳои саноатии Тоҷикистон ҳаст ки метавонад як дастаро не балки 5-6 дастаро масалан ҳам ба мавсимҳо тайёр кунад, ҳам онҳоро сарпарастӣ намояд. Вале чун бубинед ин ҷо масалан мо ҳоло намедонем ки он корхонаи арзи Тоҷикистон дар кадом ҳолати молиявӣ қарор дорад, чунки ин ҳама бастагӣ ба ҳамон молияву пулу ба даромади корхона вобастагӣ дорад ва шояд корхона он фаъолияте ки пештар дошт мисли он кор намекунад. Аз инро ба ин ҳол афтодани дастаи Регари Тадаз ҳам шояд ҳамин бошад. Аммо он тавре ки шумо мегӯед, агар ин ҷо ман фикр мекунам ки ҳарчанд 30-солагии истиқлолият ҳасту 30-солагии мавсими 30-юми чемпионати Тоҷикистон мегузарад, зиёд кардани дастаҳо ман фикр мекунам ки ин ба мо ягон бастагӣ надорад, чунки Федератсияи футболи Тоҷикистон ҳаст, дигар ниҳодҳое ҳастанд ки ба ин чиз мусоидат карданашон мумкин аст. Вале бигзор Федератсияи футболи Тоҷикистон дар ин масъала фикр кунад, чунки мо дар барномаи гузашта шумо гуфтем ки бисёр дастаҳои Тоҷикистон ҳузури худро дар чемпионатҳо қатъ карданд ва якбора аз байн рафтанд, яъне пош хӯрданд, на дар лиги якум буданд, на дар дуюм буданд ва ҳоказо. Аз ин хотир агар дастаи Регари Тадаз ба чемпионат баргардад, дар ҳайати ин даста бозигарони ниҳоят қобилу чолоку хуб ҳам ҳастанд. Як Нозим Бобоҷонов чӣ қадар намеистад, ӯ аз дастаи Истиқлол ба он ҷо рафт. Имсол мехостанд ки тавре кунанд ки бозиҳоашон боз ҳам хубтар шавад, вале нашуд. Ин ҳам аз гуфтем молия вобастагии калон дорад. Он ҷое ки пул ҳаст, он ҷо натиҷа ҳаст, он ҷо кор осонтар аст, мушкилӣ осонтар аст. Ба ҳар сурат мо бо бисёре аз собиқ бозингарони Регар Тадаз ҳам суҳбат мешавем. Онҳо гуфтанд ки ин гуна мушкилиҳо на танҳо дар Регар Тадаз, дар бисёри дастаҳо ҳаст, аммо вақте пироҳани як тимро ба бар мекунӣ, ҳатман бояд як натиҷа нишон бидиҳӣ. вақте ба майдон мебурӣ, он ҷо бояд фикри пулро ҳам накунӣ. Агар масалан хоҳӣ нахоҳӣ бозӣ кардан ё на дар дастаи Регар Тадаз, бояд ба як қарори ниҳоӣ ҳам оӣ. Ва ҳоло мо имкон дорем бо собиқ дарвозабони дастаи Регар Тадаз, яке аз футболбозони дастони бошгоҳи Регар Тадаз, яке аз нафароне ки дар тими миллии Тоҷикистон ҳам таҷрибаи хеле ҳам зиёд дорад, Алишер Додов, ки таҷрибаи албатта хеле бой дорад бо Регар Тадаз, чемпиони чангкаратаи Тоҷикистон, ки фикр мекунам ҳоло Алишер Додов моро шунида истоданд. Салом Алишер Додов, айни ҳол шумо дар куҷо ҳастед ва ба чӣ кор бор машғул ҳастед? Умуман ҳолате ки ба Регар Тадаз рӯбарӯ шуд, шуморо нигарон накард дар ҳамин миён? Салам алейкум, ба мама, мухлисои футболи таджик. Я буду говорить на русском, извините меня, пожалуйста. Так получилось, я приехал
по делам в Москву и остался здесь на пандемии. И вот эта вся ситуация, что не мог вернуться и приступить к своим обязанностям, ну, сложно очень так получилось. Ну вот чемпионат, который прошел в этом году, мне кажется, это самый провальный чемпионат для Ригара, это за всю историю клуба. Так не должно было быть, но уже так случилось. Делать, если искать какие-то ошибки, их много. Это и в руководстве клуба, и в тренерском штабе проблемы. Ну, несмотря ни на что, у меня большие претензии есть к футболистам Ригара, которые выходят, вы уже играете с начала года. Вы знаете, что есть в клубе такие проблемы. Вы это не год, не два идет, уже 7 лет идет эта проблема. Ну, если вы выходите уже на футбол, на игру в майке Ригара, будьте, знаете, мужиками, наверное. А не так, вы выходите на игру, проигрываете, а потом на всю страну жалуетесь, а нам не дают деньги. Ну, если вам не давали с начала года деньги, не выходи с первой игры. Оставь команду, уйди. А сейчас команда в первой лиге, и с такими игроками, как вы сейчас перечислили, Нозим Бабаджанов, Расул Пайзов, Фируз Караев, Фатуло Бабоев. Это игроки все прошли национальную сборную, молодежную сборную. И играть на таком уровне, на последнем месте, я думаю, должно быть стыдно им самим, как игрокам. сабаби ҳамин нокомии Регартадастро шумо ҳамчун собиқ дарвозабони Регартадаст дар чӣ мебинед? Знаете, с 2013-2014 года наш официальный спонсор Талко испытывает большие проблемы. Кризис на заводе, да, но менеджмент клуба, я считаю, я всегда спорил даже, всегда говорил об этом, не работает у нас в клубе. Ладно, наш спонсор хромает, найди других людей, иди, добивайся. Хукумат города, который никогда нам не помогал. Найдите выход, найдите. Почему футболистам 30 человек в команде нельзя найти такой Ригар? На первом месте стоит по всему. И налоги платят первые, и работают там больше всех людей. А 30 человек в футбольную команду, я думаю, мне стыдно за такое отношение к клубу. Футбол — это посол мира. Ригар, знаете, в Азии везде. Ну, посмотрите сейчас, куда команда спустилась. Никто никого не уважает, футболисты друга не уважают, тренер не тренер, руководитель не руководитель. Я думаю, пришло время, когда Федерации футбола надо вмешаться в это и как-то помочь, мне кажется, поставить команду на правильный путь. бубинед ки Регартадаст ягон маротиба дар таърихи мавҷудияти худ ба лигаи якум нарафта буд. Акнун бори аввал ба лигаи якум меравад ва хабарҳо ҳам ҳаст ки гӯё даста акнун дигар вуҷуд, яъне наметавонад фаъолият карда ва бисёриҳо ҳам бар он назаранд ки дастаи Регартадаст пош мехӯрад. Шумо дар ин маврид чӣ гуфта метавонед? Я думаю, как может отказаться от футбольной команды завод? Я даже не знаю, как это представить. Есть хукумат города, я думаю, должен взять на себя хукумат города. Если не хочет спонсировать Талку, убрать название Талку с маек, пускай город это делает. Город, я думаю, может это сделать, может. Алишер, шумо қаблан должен работать менеджмент клуба. Алишер, шумо қаблан ҳамроҳ бо Мамаҷон Ҳабибуллоев охирин маротиба дар Регартадаст фаъолият мекардед, агар хато накунам. Да, я с Малимом работал. Сабаб чӣ буд ки аз ин даста рафтед шумо? Я, если честно, не уезжал, вообще не уходил с клуба. Я просто приехал в Москву, у меня здесь ребенок, здесь все знают, у меня ребенок больной. Я приехал по делам и сказал, что я вернусь в конце марта. Ну, так получилось, здесь я карантин, все закрылись. А в конце апреля я узнаю, что я уже не в команде. Так сделали начальник клуба наш, главный тренер так решили, что я не нужен. И все, меня уволили. Агар биёед ҳатман фикр мекунам фаъолиятро агар пешниҳод шавад дар Регартадаст идома медиҳед ё нақшаҳои дигар ҳастанд? Нет, я, знаете, я профессионал своего дела. Я работал, я учился. Я хочу работать в этом клубе. Это мой клуб. Больше мне ничего не нужно. Я буду, дай Бог, я буду работать в этом клубе. Ташаккури зиёд, Алишер. Хочет, не хочет, это будет. Саломат бошед. Ташаккури зиёд, саломат бошед ки бо мо тамос баромадед аз шаҳри Москвави Федератсияи Русия. Саломат бошед.
дӯстони азиз, Алишер Додов буданд собиқ дарвозабони Регартадаст ва тими миллии кишвар ва албатта мо умуман он саҳнае ки гӯё мегӯянд Регартадаст пош мехӯрад ба ин чиз бовар надорем ва бовар дорем ки шахсони саховатпеша, сарпарастони хуб барои боқӣ мондани дастаи Регартадаст талош мекунанд ва ин даста ҳатман арзи ҳастӣ мекунад боз дубора ва бармегардад ба Лигаи олӣ ва боз ҳам умед мебандем, орзу дорем ки даста дар чемпионати Тоҷикистон яке аз натиҷаҳои хубро ҳам ба даст оварда метавонад. Алишер Додов як сухани хеле хуб гуфт. Гуфти агар Талко сарпарастиро аз гарданаш соқит кунад, пас ин навиштаҷоти Талкоро бояд бигирем ва масалан ҳукумати шаҳри Турсунзода нависем. Ман фикр мекунам ки ҷудо дар ноҳия дар шаҳри Турсунзода роҳбария дигар шудааст. Як дӯсти мо Суҷоҳиддин буд, мо хеле кор карда будем пештар соли гузашта ба ин даста, соле ки дар он ҷо раиси шаҳри Турсунзода буд, хеле кӯмаки зиёд расонид. Ман фикр мекунам ки яке аз гуфтаҳои Алишер Додов ки ба ҳукумат даста гузарад, ин бисёр ҳам ҷолиб аст, чунки ҳукумат метавонад худро як чизи дигар он аст ки Регартадаст ин исми ҳамон корхонае ки ин дастаро сарпарастӣ мекунад ҳамун аст ва агар масалан Талко аз сарпарастии ин тим даст бикашад, ман фикр мекунам бояд исмаш ҳам дигар шавад, чунки аслан исми қисмати дуюми ин номи бигзор Регар истад, Регари Турсунзода. Ҳамон Регар ин номи собиқ номи кӯҳнаи ҳамон Турсунзода аст ки баъдан иваз кардан. Тоғози мардум куҷо меравем мегӯянд Регар. Турсунзода истифода мебаранд он дар сатҳи баландтар, масалан мегӯянд шаҳри Турсунзода меравем. Хуб бигзор Регар бошад. Агар дар ёдтон бошад ки Уротепа, истарафшани Уротепа ҳам буд. Мондан ба хотири он ки Уротепа аз байн наравад, лекин Далерон Уротепа. Барои ҳамин ман фикр мекунам ки инҷо номро иваз кардан он қадар мушкил нест. Бояд инҷо сарпараст, дилсӯзи футбол пайдо бояд шавад ки ин дастаро дастгирӣ кунад ва тавонад ки ин даста боз фаъолияти худро идома диҳад. Ман фикр мекунам ки агар ҳукумати шаҳри Турсунзода ҳам ин дастаро дастгирӣ накунанд, ин даста ҳатман пош мехӯрад ва дигар мо Регари Тадазро ё худ Регарро ҳамчун як дастаи чемпиони ҳафткрати Тоҷикистон дар васоити ахбори омма дар миёни дастаҳои футболи Тоҷикистон намебинем. Ташаккури зиёд ва дӯстони арҷманд, баъд аз анҷоми ҳамин бозӣ миёни дастаҳои Регартадасту Кӯктош, сармураббиёни ҳарду тим аз ҷумла мураббии дастаи Регартадаст Абдулло Умарбоев ва инчунин яке аз мураббиёни дастаи Кӯктош ҳам фикру андешаи худро баён карданд. Акай Абдулло, мараван дар бораи бозӣ фикри назари шумо ва чӣ шуд ки дастаи Регар бори якум дар чемпионат аз Кӯктош шикаст мехӯрд? Что-то у нас вообще игра не пошла, вроде первый гол забили. Неправильно ребята поняли, пошли в атаку и в контратаку пропустили. А во втором тайме что-то вообще наши не смогли. Поздравляю, Кӯктош здорово сыграл, момент свой использовал и выиграл 4-2. дар оянда бо Регартадаст чӣ мешавад? Бисёри мухлисони даста аз он дар ҳарос ҳастанд ки мумкин даста пош хӯрад, аз байн равад. Шумо чӣ мегӯед? Мы тоже ждем, вдруг вот такой разговор есть, что 12 команд будет на следующий год. А так, не знаю, в первой лиге для Регара это я тоже понимаю, да. Первый раз такой случился. Будем ждать, дай бог. Если федерация решит, что в высшей лиге 12 команд, чтобы больше игр было на самом деле. И вот так. Кадом сабабо буданд ба ғайри сабаби молиявӣ ки ҳамин мушкилиҳои дастаи Регартадаз ин қадар зиёд шуда имсол? Вот перерыв для нашей команды, вот насчет ковида, у нас вообще после этого вообще игра не пошла что-то. Легионеры уехали, спонсора не разрешили им. И они сами тоже не смогли с границы. Вот такие остались с молодыми ребятами. С такими молодыми ребятами невозможно чемпионат выдерживать. Ғалабаи дастаи Кӯктош дар баробари Регартадаст дар Лигаи олӣ имрӯз ба қайд гирифта шуд. Мо аз фурсат истифода карда шумо ва ҳайати дастаи Кӯктошро бо ин ғалаба табрик мекунем. Рафти бозии имрӯза чӣ гуна буд? имрӯза бозӣ мода фақат ғалаба дар кор буд. Барои ҳамаи бачаҳо ҳама шаракат карда бозиро ғалаба кард. Бачаҳоро раҳмат мегум. Бо хаза шуд бозӣ чӣ бигум? Чанд қадо шаракат кард барои беғалаба мо барои ҷои сеюм ҳаракат кардем. Насиб накард.
خب دوستان عزیز، همکار ما پرویز محمدامین بود که با مربیان دسته‌های ریگارتا داس و کوکتوش هم صحبت شد بعد از انجام این رقابت و اکنون بیایید در مورد یکی از بازی‌های حساس این دور صحبت میکنیم. فایزکان در میدان خود در ورزشگاه شهر کلوب که میدان خانگی این دست است در موسم امسال لوکوموتیو پامیر را قبول کرد. غالب همین جفت موقع خود در لیگ اولی مستحکم نگاه می داشت و شما بازی را شروع کردید. چندان بازی جالب از سوی هر دو تیم نبود. گویا یک ترس، یک هراس در بازیگران فایزکان و لوکوموتیو پامیر شاید بود که این چیز احساس شد. به این خاطر شاید تا دقیقه 90 مخلصان شاهد گل نشدند، تماشابینان بخصوص. ولی به هر نوع در این وقوعی هم برتری بر جانب صاحبان میدان دسته فایزکان بود. احیانا دسته لوکوموتیو پامیر هم خواست که از این پایان شدن به لیگ یکم گریزد و تواند که حساب رو اینجا کشاید و بعد نگاه دارد. ولی من فکر میکنم که فوتبالبازان دسته فایزکان با روبروی تویر مومینوف بسیار خوب احساس کردن این حالت رو و لحظه های خوبی گلزنی رو هم با وجود آوردن. یک لحظه خوبی گلزنی در این وقوعی ولو ممکن منظوری ما میشود اونجا فوتبالبازان دسته فایزکان یک گل زیبا رو هم با اول آوردند و گلی شدگی از جانب دلشاد جان باروتوف زده شد. ولی دوبار اینجا فکر میکنم که خطای دقیق کرد، این توپ رو حساب نکرد ولی به این نگاه نکرده فوتبالبازان بسیار من اینجا هم حالت نهایت خوب بود. سید مختار عظیموف چند حالت داشت که میتونست با گل انجام دهد. این چنین بازیگران دیگری که حالا ما میبینیم و در نتیجه آنها موفق شدند دو مرتبه این حالت بسیار هم خفناک بود از جانب جسور قربانوف و این بازیگر هم میتونست که توپ رو وارد دروازه کند. دروازه‌بان خوب بازی کرد و فکر میکنم که اکنون بودن یا نبودن دسته لوکوموتیو پامیر برای فوتبال تاجیکستان باز یک سوالی روز رو برمیگردوند. با کدام خاطر شما باور دارید که لوکوموتیو پامیر که اکنون رسما به لیگ یکم رفت مثل سال گذشته که در لیگ یکم بازی میکرد همون گونه ارزی هستی میکند و باز برای لیگ اولی تلاش میکند یا دسته به نظر شما با طرز دیگر فعالیت میکند؟ من فکر میکنم که بدبختی در دیگر چیز است. این فوتبال بازون دسته لوکوموتیو پامیر اینها اساسی دسته منتخب جوانان تاجیکستان هستند که شرف تاجیکستان رو در بازی‌های چمپیونات آسیا حمایت میکنند. از همین خاطر دلسوزی ما هم بیشتر در همین بابت است. من نمیدونم که الکی سال دوم هست که دسته‌های خوبی تاجیکستان، دسته‌های منتخب جوانان تاجیکستان ترک لیگ اولی میکنند. از جمله برچی با همین حال رفت به لیگ یکم و امروز ببینید هنرنمایش مثلا مثل اون که برقچی پیشینه باشد نیست. سبب چی باشد؟ یعنی از طرف دیگر اینجا هم دسته لوکوموتیو پامیر با همین حال گرفتار شد. من یک چیز دیگر رو نمیفهمم که در مسئله مثلا دیگر کرده مربیان اینجا این دسته فدراسیون فوتبال تاجیکستان است. فدراسیون فوتبال تاجیکستان وقتی که مثلا کمبودی‌ها بسیار هستند، مثلا در همین مورد هم مثلا کمی پیشتر اگر در خاطر داشته باشد دسته جوانان تاجیکستان با بازی‌های نهایی روخت گرفت. اون وقت صلاح‌الدین غفوروف بود سرمربی این دسته ایواز کردند با اون نفری که در دسته استقلال مربیگی میکرد حالا در سپارتاک است نامش رو کمی فراموش کردن با او سپاریدن و در نتیجه نشد. پیلیپچوک پیلیپچوک در تیم ملی بود همچون در تیم ملی هم بود، در خوب کمک میکرد با او دادن. او بعدا دید که دیگر از این کار نیست، روی گریز رو پیش گرفت و رفت. اینجا هم میبینم همین تقدیر همین بازی ها رو مثلا یک مربی تیار میکند دسته رو با بازی ها میبرد به لیگ یک اولی مربی دیگر میبیاد اینجا. سبب همین است به نظر شما؟ فکر میکنم که همینجا چیزی هست که فوتبال بازان یا درک نمیکنن یا که فوتبال بازان همون عادت نمیکنن با ممکن بازی رو نشون میدن که مثلا ببینید اگر مثلا من شما رو مجبور کنم که یک کار رو شما کنید، شما اگر با همون کار روزی نباشید با دل نخواه هم کار رو میکنید. یعنی که نه به طرز اعلا. من فکر میکنم که در اینجا همین چیز به نظر من چون رسید که همین فوتبال بازان هم همین طور رفتار میکنن. مثلا
агар мураббӣ ба бозигарон он қадар хуш набошад онҳо бозии суст нишон медиҳанд то ки мураббиро иваз кунанд. Ман фикр мекунам ки ин ақидаи худи ман аст, танҳо ақидаи ман. Ман ба касе бор кардаи нестам. бале аз хислати худи бозигарон вобастагӣ дошт, яъне нокомии онҳо. бале ман то ҳол фикр намекунам ки чаро аз як бозӣ то бозии дигар футболбозони Локомотив ҳар гуна бозӣ мекунанд. Дар як бозӣ худро хуб нишон медиҳанд, дар бозии дигар бад. Ин регар тадаст нест ки маблағ аз куҷое гирад ё надошта бошад. Федератсияи футболи Тоҷикистон вақте ки дид ки ин ҳолат ҳамин гуна аст, баъди даври якум инҳо аз марҳилаи дуюм инҳо баъзе имтиёзҳо ё холҳояшонро гирифтанд. Чӣ ба сари вақт ҳамин чизро дар ҷояш ҳал накарданд? Бо даста вохӯрӣ гузаронанд. Шояд гузаронида бошанд берун аз назари мо масалан рӯзноманигорон асту чизи дигар, лекин дар дохили даста чизе буд ки нагузошт ки инҳо ба мувофиқа ноил шаванд. Ба ҳар сурат авзои дохили даста инҷо фикр мекунам таъсир расонид ба ҳунарнамои онҳо ва шояд ба гуфти шумо иваз кардани мураббиён ҳам метавонист ба ҳар сурат як таъсири гӯем ки манфӣ расонида буд дар мавсими имсолаи чемпионат. Хуб, ҳоло гӯш меандозем ба андешаи сармураббиёни дастаи Локомотив Помир ва Файзканд ки бинем чӣ гуфтанд дар мавриди ин бозӣ. Игра имела большое значение для обеих команд. К сожалению, мы уступили. Дальше еще комментировать. Вы видели все. Были моменты, как всегда, мы не используем. И в конце рассыпались, что позволило сопернику забить гол. Хорошие атаки, нападающие. Во-первых, я хочу поблагодарить стадион Куляб за гостеприимство, что весь сезон мы здесь играли, весь сезон они нас поддерживали, готовили поле, за это им огромное спасибо. Перед болельщиками Файзканда я хочу, во-первых, извиниться за то, что довели до такого состояния, что сегодня решался матч. Но, понимаете, команда только строится, то, что остались в высшей лиге, это большой плюс. Я думаю, сейчас руководство осмыслит это все и придет к выводу какому-то, тогда, значит, на следующий год готовиться будем, мы будем укрепляться, будет команда боеспособная, команда может играть. То, что чуть-чуть чего-то не хватало, вот эти ошибки надо исправлять. И я думаю, знаете, я не могу говорить открытым текстом, что это как и советовать никому тоже не могу, но я думаю, что если бы в этом году какое-то решение было принято в связи с тем, что коронавирус или что-то такое, и было бы 12 команд, я думаю, что мы бы не потеряли ни такую команду прекрасную, как Локомотив Памир, ни такую команду Регар Тадас. Это, опять же, это мои мысли вслух, я думаю, что то, что есть, есть. А так, то, что мы остались в высшей лиге, это хорошо. Хуб, Тоҳир Муъминов ҳам бар он ақидаанд ки шумораи дастаҳо дар мавсими ояндаи чемпионати Тоҷикистон зиёдтар карда шаванд, яъне 12 даста. Фикр мекунам метавонед барои чӣ? Ба кадом хотир? ба хотири он ки ин ситораҳои ҷавони футболи Тоҷикистон берун аз бозиҳо намонанд. Бибинед имрӯз Далер Ёдгоров, имрӯз дигар бозигароне ки дар ҳайати дастаи барчӣ бозӣ мекарданд, пароканда шуданд, дар ҳар даста ҳастанд. Гуфтаи ин аз он хотир аст ки ҳам дар ҳайати дастаи Регар Тадас ва ҳам дар ҳайати дастаи Локомотив Помир бисёр бозигарони ояндадори Тоҷикистон бозӣ мекунанд. Аз ин ро шояд ба 12 даста расонанду ҳамин чиз ҳал шавад. Ин бисёр ҳам хуб мешавад, чунки чемпионати Осиё бозиҳои финалии он ба соли 2021 гузаронида шуданд. Пас барои ин дастаи мо бисёр як таҷрибаи хуб дар кор аст дар баробари дастаҳои пурқувват бозӣ кардан. Яъне Локомотив Помирро нигоҳ доштан, хуб ин гуфтам он қадар кори шояд душвор нест, вале барои дастаҳои дигаре ки оё маблағ меёбанд ки ин шумораро пур кунанд, ин чизи дигар аст. Аз тарафи дигар ҳоло онҷо ман фикри Мубин Эргашевро гӯш кардам. Мубин Эргашев ин яке аз мураббиёни шинохта аст ки чандин маротиба унвони чемпиони Тоҷикистонро бо истиқбол ба даст овардааст. Аммо чаро бо Барақчӣ ва Локомотив муваффақ нашуд? Инчунин ягона мураббӣ аст дар Тоҷикистон ки литсензия ё худ муҷаввизи проро дорад, дар Аврупо кор кардааст. Аммо чӣ инҷо гуфтам дар дохили даста аст ки ба ин мураббӣ имкон намешавад ки масалан бо ҳамин футболбозони ҷавон худро нишон диҳад, чун агар дар даста вақте ки як мураббӣ омад, устод омад, ӯ ҳатман нишон медиҳад ки масалан футболбозон
чӣ гуна тавонанд ба ғалаба ноил шаванд, ба гирифтани имтиёзҳо ноил шаванд. Аммо ҳамин кор дар ҳамин ҷо қафо зад ва мубин Эргач ҳам чанд мусоҳибае ки ман гӯш кардам, ӯ мегӯяд ман намедонам дар бозиҳо, дар тамринҳо дигар хел, дар бозӣ мебиранд дигар хел. Яъне дар хати ҳуҷум касе нест. خب به هر صورت فکر میکنم این معمایی هست که تنها در داخل باشگاه فوتبال لوکوموتیو است. با طاهر مومنوف هم ما احسن میگوییم که از یک دسته که اونقدر تجربه خوبی بازی در لیگ اولی رو نداشت توانست یک تیم پرقوت رو هم تشکیل بکند و در لیگ اولی در نخستین سال هنرنامه‌اش باشگاه فوتبال فایسکان توانست حقوقی برآمد کردن رو در موسم آینده چمپیونات تاجیکستان هم پیدا بکند. خب در دوره 8 چمپیونات تاجیکستان حالت‌های بحثناک هم بودند، مخصوصا در دو بازی، هرچند به نتیجه رقابت‌ها تاثیر رسانیدن نتوانست، ولی به هر صورت ما امکان داریم که همین گونه حالت‌ها رو متوجه شویم و عین حال متوجه میشیم به لحظه‌های همون بازی ریگار تداس و کوکتاش که دو حالت بحثناک بود و امکان داریم که حالا با البته معاون کمیته داوران فدراسیون فوتبال تاجیکستان رستم عبداللهیف هم صحبت شویم که آماده هستند البته به سوال‌های ما پاسخ بدهند. سلام علیکم. سلام علیکم. تشکر زیاد که دعوت ما رو قبول کردید برای یک چند حالت بحثناک در رقابت دسته‌های ریگار تداس، کوکتاش و اینچنین فایسکان لوکوموتیو پامیر و بیاید حالت بحثناک بازی دسته ریگار تداس و کوکتاش رو تماشا میکنیم. فکر میکنم شما این لحظه ها رو هم متوجه شدید، یعنی تعیین کردن ضربه 11 متره به دروازه دسته کوکتاش در آغاز بازی که حساب 0-0 بود امکان بود از جانب داور یا نه به نظر شما؟ Ну, давайте рассмотрим этот момент. Во-первых, здесь очень быстрая атака, да? Скорость мяча и скорость движения игроков очень высокая. Что делает нападающий? Атака, во-первых, направляется атака в сторону немного от ворот. Если обратите внимание, мяч идет на угол штрафной площадки. Вратарь выходит на перехват мяча. Что делает вратарь? Он уже видит, что не достает до мяча, он убирает руки. Он убирает руки. Атакующий игрок начинает перепрыгивать через вратаря, но посмотрите, что он делает в последний момент. Он оставляет ногу. То есть он совершает контакт с вратарем. Не вратарь с ним, а он совершает контакт с вратарем. То есть здесь однозначно продолжить игру. یعنی اینجا پنالتی نیست. همینطور Нет, здесь нет 11-метрового удара, здесь продолжить игру. در بسیاری همین گونه حالت‌ها داوران پنالتی هم تعیین میکنند، یعنی نوبت از آن که بازیگر پایش را گذاشت یا دروازه‌بان در کدام حالت. Я вам еще раз говорю, здесь обратите внимание. Во-первых, вы обратите внимание, что здесь работает помощник больше, чем главный судья. И обзор у него очень идеальный, он прекрасно видит. Потом посмотрите, как картина падает игрок. Да, здесь в инцидентах штрафной площади нужно определять инициатора ситуации. В данном случае инициатором ситуации является именно сам нападающий, игрок атакующей команды. Он видит, что не может больше выжать из этого момента ничего. Мяч уходит в сторону далеко и очень на высокой скорости. Единственное, что у него остается, это зацепиться за вратаря, который, обратите внимание, он убирает руки вратарь, он не идет на столкновение с игроком. То, что произошло, это называется инерция. То есть вратарь не делает никаких попыток для того, чтобы сыграть против игрока. Игрок же, перепрыгивая через вратаря, обратите внимание сейчас еще раз, он оставляет ногу вниз. Видите, он оставляет ногу вниз, тем самым цепляясь за вратаря, и совершается падение в штрафной площади. Поэтому решение судейской бригады правильное и продолжить игру. خب تشکر زیاد. یک حالت دیگر هم بود در همین بازی وقتی که دسته کوکتاش هجوم کرد تو با دستی بازیگری دسته ریگار تداس هم رسید. در این مورد چی گفته میتوانید شما؟ ما رو میشنوید؟ Ну, здесь можно трактовать, что рука защищающегося игрока находится в неестественном положении, то есть делает
его тело, объем тела больше. Ну, здесь должен быть назначен 11-метровый удар со стороны судьи. Ну и, видимо, из-за неправильной позиции он не смог разглядеть этого эпизода. метавонист ба бозингар ҳам ҷазо бидиҳад корти зард ё Это 11-метровый удар. аҳа ташаккури зиёд ва ду ҳолати дигар Да, дар здесь все налицо момент остановки перспективной атаки. аҳа фаҳмо дар ду ҳолати дигар дар бозии Это дастаҳои желтая Файзкан ва карточка. Локомотив Помир биёед ҳолати аввалро мавриди албатта таҳлил қарор медиҳем ки он ҷо як вазъияти бисёр ҳам ногувор буд шояд барои довар ҳам ҳолати чандон гӯем нофаҳмо ҳам буд ва махсусан корти сурхе ки ба ҳимоятгари дастаи Локомотив Помир нишон дод довар Хуршед Дадабоев Сиёвуш Асроров дар бархурд бо бозингари Файзканд аз майдон хориҷ карда шуд. Ин ҳолатро чӣ гуна шарҳ медиҳед шумо? Ну, здесь очень сложная игра была сама по себе, да, команды играли за выживание, поэтому накал игры был очень высокий. Если обратите внимание, то манера игры игрока защищающейся команды, она была немножко жесткой, что спровоцировало игрока Файзканда на ответные действия в плане того, что он уронил игрока. Вот. Но в момент после того, как мяч был отыгран, посмотрите, здесь они цепляются, идет борьба, он попадает ему по ноге, потом выбивает мяч, затем зацепляется за него, тот его роняет. И в тот момент, когда мяч уже нет в игре, в плане того, что они не борются за мяч, игрок номер 3 бьет игрока лежа по ноге. По трактовке правил это является агрессивное поведение, то есть красная карточка. яъне корти сурхи довар дуруст буд. Ташаккури зиёд ва биёед дар мавриди ҳолати дигар мегӯем ки вақте ҳисоб 0-0 буд довар голи задаи бозингарони Файзканро ҳамчун ҳолати нобозӣ ё офсайд гирифт. Аммо дар ҳолати такрор чунин менамояд ки гӯё ин ҷо ҳолати офсайд набуд ба назари мо. Шумо чӣ мегӯед дар ин маврид? Да, судя по эпизоду, помощник судьи забежал немножко вперед игроков, поэтому ему было очень немножко сложно определить. Но на самом деле здесь нужно было засчитывать гол, здесь нет офсайда, нет положения игры, здесь был отменен гол. Ташаккури зиёд, саломат бошед ва воқеан ҳам умед дорем ки ҳамин гуна албатта мушкилиҳое ки дар мавсими имсола дар кори доварони мо буданд дар мавсими навин, яъне дар мавсими оянда такрор намешавад. Аз шумо Рустам Абдуллоев ташаккури зиёд. дӯстони азиз, Рустам Абдуллоев буданд муовини раиси кумитаи доварони Федератсияи футболи Тоҷикистон ки роҷеъ ба 4 ҳолати баҳснок дар даври 8-уми чемпионати Тоҷикистон бо мо дар тамос шуданд. идомаи барномаи 90 дақиқа дӯстони арҷманд ки айни ҳол аз шабакаи варзиш мустақиман манзури шумо гарда истодааст ва дар мавриди 4 ҳолате ки айни ҳол Рустам Абдуллоев бисёр ҳам бо як факту далел онҳоро мушаххас ба бинандаҳо гуфта доданд, чӣ назар доред? ман фикр мекунам ки дар ҳақиқат ин тавзеъ ва таҳлили ниҳоят боварибахш буд. агар дар ёд дошта бошед дар даври гузашта маҳз ҳамин гуна афтодани бозингарон бо таъини зарбаи пеналти масалан ҷамъбаст шуда буд ва имрӯз Рустам Абдуллоев ҳамон тавре тавзеъ карданд, таҳлил карданд ки он чизе ки дар дили мо ҳам буд. ман фикр мекунам ки ин ҷо дар ҳақиқат мутахассис кори худро хубтар медонад ва ба чашми мо ҳам ҳамин тав расид ва он голе ки мо гуфтем ҳисобида нашуд ин ғалати доварон буд. дигар дар дигар мавридҳо фикр мекунам ки ҳама таҳлилҳояш дуруст аст. бале, ташаккури зиёд ва дӯстони азиз, бозии дигари даври 8-уми чемпионати Тоҷикистон дар рачҳои 20-солагии истиқлолияти шаҳри Хуҷанд баргузор шуд. Хуҷанд дар майдони худ аз клуби марказии варзиш Артиш ба бохт рӯбарӯ гардид. Чӣ гуна дастае ки дар зинаи дуюми ҷадвал қарор дорад, умуман мисле ки шумо болотар гуфтед, мисли Локомотив Помир дар як бозӣ хуб бозӣ мекунанд, бозии дигар кулан бозии дигар. чӣ шудааст ба дастаи Хуҷанд? дастае ки фикр мекунам аз ҳама зиёдтар дар мавсими имсола дар майдони худ имтиёз аз даст додааст Хуҷанд. ман фикр мекунам ки ин суоли шуморо ман дигаргуна метиҳам. чӣ шудааст ба Истиқлолу Хуҷанд ки
ба дастаи клуби марказии варзиши артиш Имтиёз бой медиҳанд ё худ имтиёз медиҳанд. ин ман фикр мекунам ки агар 3-4 даври дигар боз кашол меёфт мубориза барои унвони чемпионӣ, клуби марказии варзиши артиш ҳам хуҷандро пеш мегузашт ва ҳам клуби ва ҳам истиқлолро. чаро бубинед ки истиқлол баъди чемпион шудан бозиҳояшро бой медиҳад. дар бозии гирди як даста мо бо мураббии калони дастаи хуҷанд рустам хоҷаев суҳбат доштем ва суоли ман ҳам ҳамин буд ки шумо пагоҳ боиз доред бо клуби марказии варзиши артиш ва фикр мекунам ки хуҷанд бой медиҳад, яъне ба бохт рӯбарӯ мешавад. ӯ гуфт чӣ хел? На, ҳеҷ мушкиле надорем, яъне хуҷанд нав бозиҳояшро пайдо кард. аслан он чизе ки ман гуфтам ба ҳамин хотир ҳам шуд. тахмине ки шумо гуфтед дуруст баромад. бале ҳарчанд хуҷанд дар сифи пеш буд, яъне клуби марказии варзиши артиш ҳам аз истиқлол хубтар асту ҳам аз хуҷанд. аз рӯи ин ду бозие ки аз инҳо 6 холра буд, ҳам аз ҷои якум ва ҳам аз ҷои дуюм, ҳам аз чемпион, ҳам аз витсе чемпион. Бар сурат дар ҳоле имтиёз гирифт дастаи афсарон ки барои истиқлол ва хуҷанд имтиёз дар кор набуд. Дуруст аст? Дуруст аст. Барои ҳамин ман мегӯям ки агар ин сипоҳиён хубтар бозӣ мекарданду бо 3-4 даври дигар то анҷом мерасид, яъне ҳам хуҷандро буриданду ҳам истиқлолро, хеле пеш меомад ва метавонист ки дар сурати 100 баробар шудан шояд чемпиони Тоҷикистон мешуд. Вақте ки чемпиону витсе чемпионро мебари, дигар чӣ кори дигаре мемонад. Барои ман фикр мекунам ки ин як натиҷаҳое ки пешгӯишаванда буданд то анҷоми чемпионат, вале ҳамин чиз содир шуд. Яъне каме ҳам бошад ин ба дили мухлисон баъзе шубҳаҳоеро ҷой кард ки масалан барое ки Коктош чемпион нашавад, масалан зинаи сеюмро бубахшед чемпион гуфтам, зинаи сеюмро нагирад. Инҷо як мусобиқае ҳаст ки гуфта нашаванда аст. Яъне ман фикр намекунам ки ин бозиро ман гуфта дӯстам ки ба дили худашон бохтанд, вале дар ҳақиқат клуби марказии варзиши артиш сипоҳиён бозии хубтар нишон доданд нисбат ба хуҷанд. Нобаста аз он ки чанд бозигари асосии дастаи мазкур дар ин рақобат ширкат накарданд, вале ба ҳар сурат мо футболбозон, сетоди мураббиён роҳбарияти дастаи клуби марказии варзиши артишро барои гирифтани медалҳои биринҷи мавсими имсола табрик мегӯем ва воқеан ҳам арзанда дар мавсими имсола онҳо тавонистанд то ба мақоми сеюми ҷадвали чемпионат бираванд. Хуб, дар поёни дидор Сергей Жицкий ва Ҳаким Фузайлов ҳам андешаҳои худро албатта ба ҳамкорони мо баён доштанд. Как, знаете, спорт, футбол в частности, это результат изначально. Когда результат такой, что мы в итоге игры стали победителями, то это уже говорит о многом. А если еще продемонстрировали такой самоотверженности, настроя, желания громадного и то, что называется, проявили характер, вдвойне я очень счастлив, доволен, что команда добилась после тяжелых, я бы сказал, очень тяжелых тренировок результата. Сегодняшняя игра была такова, что, знаете, говорить в отношении того, что соперник был не мотивирован, это неправда. Слишком много вокруг этой игры было всяких разных мыслей, разговоров, желаний. Ну и плюс, какая команда на домашнем стадионе захочет просто, так сказать, выйти и играть непонятно что. Я благодарен сопернику за то, что они максимально продемонстрировали, так сказать, самоотверженность, желание, но характер и те качества, которые были у наших футболистов, они одержали победу, поэтому мы выиграли. Все-таки мне кажется, что не выложились до конца, не смогли настроиться. Не смогли настроиться. Будем разбираться с этим потихоньку. Этого нельзя допускать. Команда, которая заняла серебряные медали, будет представлять Таджикистан за рубежом, должна играть во всех играх на все 100%. В целом, конечно, задачу выполнили на сезон. Заняли серебряные медали, завоевали, решили вопрос с Кубком АФК. В целом, сезон, конечно, можно разделить где-то на 2-3 части. Во-первых, пандемия, потом, во-вторых, значит, играет команда вроде бы некоторые игры хорошо, а в целом, конечно, так остался сезон, осадок остался. Ба ҳар сурат он мушкилиҳое ки болотар Ҳаким Фузайлов гуфтанд метавонанд акнун дар мавсими оянда онҳоро бартараф кунанд, чун хуҷанд дар ҷоми конференсияи футболи Осиё ширкат мекунад. аз тарафи дигар бобо инҷо ҳамон фикрҳое ки ман нав ба шумо баён кардам, ҳарди мураддиён ҳам Сергей Жицкий ҳамин гап гуфтаҳои маро гуфт ва ҳам Ҳаким Фузайлов, чунки дар ҳақиқат атрофи ин бозӣ суханҳои хеле зиёд буданд. Жицкий хуб гуфт, вале ба ҳар нав мо дастаи сипоҳиён ё худ сарбозонро бо ин дастоварро шумо муборакбод мегӯем. Ин
ягона мураббие ки масалан дар тоҷикистон аҷнабӣ буд, хориҷӣ буду дар ин мусобиқаҳо мақоми сеюмро гирифт, ин ҳам як дастовард ҳаст. бале воқеан ҳам ва албатта мо шояд дар сурати он ки барандаи ҷоми тоҷикистон дар мавсими имсола кӣ мешавад ва оё онҳо метавонанд дар ҷоми африка ҳуқуқи бозӣ карданро доранд надоранд, клуби марказии варзиши артиш яке аз имкониятҳои бениҳоят хубро дорад ки дар ҷоми африка иштирок кунад. Хуб, бо роҳбари Сергей Житский клуби марказии варзиши артиш дар 4 бозии охири худ 9 имтиёз ба даст овардааст. Ин беҳтарин нишондод фикр мекунам баъд аз он ки онҳо аз Локомотив Помир шикаст хӯрданд бо ҳисоби 3-2, Истиқлол Душанбе 83 ва Хуҷандро шикаст доданд. Локомотив Помир дар ҷо аст? Дар лигаи якум. Дар лигаи якум. Ба ҳар сурат бубинед чӣ гуна бозиро бо бохт анҷом доданд ва чӣ гуна бозиҳоро бо ғалаба анҷом доданд. Ба ҳар сурат ин хислат ва ҳамон характерие ки Сергей Житский гуфт болотар дар бозингарони клуби марказии варзиши артиш дида шуд. ӯ дуруст гуфт ки агар мо ҳамин хел мотиватсия ким чиз дигар гуфт агар мебуд мо дар ҳама ғалаба мекардем. Дуруст аст охир ҳамин тар метавонад бо дастҳои пурзур хубтар бозӣ кунад, бо дастҳои заифтар. Бале. ва дӯстони арҷманд, воқеан ҳам бозиҳо дар сатҳи баланд мавсими имсол баргузор шуданд. Хатлон яке аз тимҳое ки метавонист барои яке аз зинҳои ифтихории ҷадвали чемпионат мавсими имсолаи мусобиқа талош кунад, мутаассифона барои мухлисони ин даста дар даврҳои охир натавонист натиҷаҳои хуб ба даст оварда ва танҳо ба мақоми панҷуми ҷадвал қаноат карду халос. Футболбозони Хатлон ҳам натавонистанд дар сафар аз Истаравшан соҳиби 3 имтиёз шуданд. Бозии мусовӣ ба анҷом расид, яъне рақобати дастаҳои Истаравшану Хатлон. Бурду бохти Хатлон дар ин ҷо ба ин даста барои дигар кардани ҷояш ягон имконият надод, чунки ҳам Кӯктош ғалаба кард, ҳам клуби марказии варзиши артиш. Ба ҳар нав ман фикр мекунам ки марҳилаи аввалро марҳилаи дастаи Хатлон номида мумкин аст дар мавсими соли 2020, чунки бисёр як бозии ҷолиб нишон доданд. Бисёр як бозие нишон доданд ки дили мухлисонро барои масалан мавсими имсола гарм кард ки пайдо шуд дастае ки дар муқобили Истиқлол хуб бозӣ мекунад, дар муқобили Хуҷанд бозии олӣ нишон медиҳад. Аммо дар марҳилаи дуюм ман фикр мекунам ки Аслиддин Ҳабибуллоев шояд он назаре ки дошт ки дар марҳилаи дуюм ҳам холҳои бештар ба даст меорад, ба ҷои дуюм талош мекунад, ин ба онҳо муваффақ нашуд. Хуб, дар ин ҷо ҳам фикр мекунам ки Аслиддин Ҳабибуллоев ба ҳайси сармураббии дастаи Хатлон бори аввал дар ин мавсим бозӣ кард, пеш аз ин ҳамчун роҳбарӣ кард, пеш аз ин ёвари ӯ Завурбеков буд дар мақоми сармураббии даста ва соли 2021 ман фикр мекунам мавсим бояд нишон диҳад. Ягона дар мавсими имсола камбудие буд ин набудани мухлисон дар варзишгоҳ буд. Албатта таъсири ин бемории COVID-19 ки ба ҳар як ҷомеа на танҳо дар Тоҷикистон балки дар тамоми ҷаҳон ҳам нақши худро гузошт ва маҷбур кард ки дар кишварҳои мо футбол бе мухлис гузарад ва як тантанаи бозии футболро мо аз даст додем. Воқеан ҳам ва Истиқлол ҳам дар ин давр пирӯзӣ ба даст овард дар рақобат бо Душанбе 83, ҳарчанд Душанбе 83 бо ҳисоби 1-0 пешсаф буд, вале мо натавонистем ҳангомаро дида дар ин рақобат. Умуман шумо интизор доштед ки Душанбе 83 ҳангома нишон медиҳад бо садрнишини ҷадвали чемпионат? ин ҷо ҳангома нест. Ман фикр мекунам ки дастаи Истиқлоли Душанбе ин ҷо мақсад дошт ки бо ҳисоби калони 8-0, 8-1 намедонам бо голҳои зиёди задаи Манучер Ҷалилов ин бозиро ҷамъбаст кунад, чунки бубинед дар таърихи футболи Тоҷикистон дуюмин маротиба мешавад ки аз Истаравшан ҳанӯз соли 1995 буд, фикр мекунам аз дастаи Истаравшан Зокир Бердиқулов 42 гол ё тӯб Зокир Бердиқулов буд, ҳоло бо 18 тӯб ин Баротов, бале Илҳом Баротов садрнишини нишонзанҳои чемпионати ва бори аввал баъд аз соли 2009 як бозингаре беҳтарин нишонзан шуд ки албатта берун аз дастаи Истиқлол аст. То ҳамин дам танҳо бозингарони Истиқлол ба ин ҷоиза ноил мешуданд. Дар ҳақиқат дуруст аст. Бубинед имсол Манучер Ҷалилов ҳам бисёр пеш рафта буд, аз ҳама пеш рафта буд. Дар 2-3 бозии аввал бо 7 гол ё бо 8 гол аллакай пешсаф буд, вале оҳиста дигарон тавонистанд ки ба ӯ наздик шаванд ва аз ӯ пеш гузаранд. Ин ҳам муборак шавад. Ин нишонзанӣ ҳам чун давраи пеш бутсии тилло мегуфтанд, кафши тилло, бале кафши тиллоӣ мегуфтанд, арзанда аст. Бале, воқеан ҳам ва дӯстони азиз, албатта дар идома боз ҳайати Рамзидар ва беҳтарин бозингари даври 18 низ муайян хоҳад шуд.
11 бозингари беҳтарини даври 8 чемпионати лигаи олии Тоҷикистон аз рӯи фарзияи шабакаи варзиш айни ҳол манзури шумо мегардад. Дар дарвоза дар ин давр баъд аз натиҷагирии бозиҳои даври охири чемпионати Тоҷикистон Азимҷон Қараев шомил гардид, ки дар бозӣ бо Истиқлол ҳунар ва маҳорати ӯ воқеан ҳам дар сатҳи баланд буд. Дар хати ҳимояи ҳайати рамзии даври мо Фахриддин Сафарзода аз Файзканд, Бенҷамин Асамо аз бошгоҳи футболи Куктош, Далер Тухтасунов аз бошгоҳи футболи Файзканд ва инчунин Тони Бикатал аз Хатлон мавқеъ гирифтанд, ки ҳар 4 нафар бозингарони хати дифоъ воқеан ҳам саҳми назаррас гузоштанд дар муваффақияти тимашон. дар хат ҳамин тавр ҳам ҳаст. онҳо бисёр арзанда ҳунарномӣ карданд. дар бораи Бенҷамин Асамо ман гуфтанӣ ҳастам, ки чун принс дар ин бозиҳо ширкат наварзид ва ӯ тавонист, ки принсро хеле хуб иваз кунад ва хуб ҳам бозӣ кард. Бале. Ва ман фикр мекунам будани Далер Тухтасунов ҳам дар Файзканд як гӯем ки чизи асосӣ аст, чунки бозингари бо таҷриба ба мисли Маҳаммадалӣ Содиқов, Далер Тухтасунов ва чанд нафари дигар метавонистанд ки як таъсири худро ба ғалабаи ин даста махсусан муқобили дастаи Локомотив Помир бирасонанд. Хуб, дар маркази майдон 4 нафар мавқеъ гирифтанд. Инҳо ним муҳофизатгарон аз канори чапи майдон Шодибек Ғафоров аз бошгоҳи клуби маркази варзиш Артиш, нафаре ки 2 голи клуби маркази варзиш Артишро таъмин карда тавонист бо пасҳои худ. Баъдан Амирбек Ҷурабоев ним муҳофизатгари беҳтарини Истиқлол, Ҷасур Қурбонов аз бошгоҳи Файзканд ки беҳтарин бозингар буд дар ҳамон рақобат ва Шервони Маҳбатчоев муаллифи голи ғалабаовар дар клуби маркази варзиш Артиш. Манучер Ҷалилов ҳамлагари Истиқлол ва инчунин дар баробари ӯ Мбеке Деудоне аз Куктош, ки ҳарду ҳам дуголи ба дарвозаи ҳарифон заданд. Хуб, дар мавриди ним муҳофизатгароне ки интихоб кардем, чӣ назар доред? Ҳунари кадоме аз онҳо шуморо воқеан ҳам рӯҳбаланд кард дар ин давр? дуруст аст. Шодибек Ғафоров, Амирбек Ҷурабоев хуб бозӣ байни дастаҳои Истиқлол ва душанбе 83 мавриди таваҷҷӯҳ қарор нагирифт, чунки онҷо мо гузориш накардем, чунки як бозие буд, ки миёна на гармиаш мерасиду на сардиаш. аз тарафи дигар Ҷасур Қурбонов бозиашро ман тамошо кардам, бисёр ҳам олӣ бозӣ кард. Шервонӣ ва Бадшоев дар ҳар бозӣ ҳунари хуб нишон медиҳад. Ман фикр мекунам, ки инҷо Далер Ёдгоров ҳам шояд ворид арзанда буд, барое ки ӯ ҳам 2 партофти головарро ҷамъбаст кард ва маҳз партофтои ӯ буданд, ки Куктош 4 гол зад, бале ғалаба кард. Манушер Ҷалилов 2 тӯб зад. Ман гуфтам, ку 5 ё 6 гол бояд инҷо мезад. Барои дар пойгаи нишонзанҳо мавқеъ бале гирифтанд. ин тараф. Пас шумо Азимҷон Қараев дарвозабонро ба хотири он инҷо мондед. Ман фикр мекунам, ки ҳамун Манучер голи зиёд зада дар тавонист. Сейфои хуб ҳам дар ҳамон рақобат нишон додааст ин дарвозабон, ки ин бори аввал нест. Азимҷон Қараев фикр мекунам бори дуюм аст, ки дар ҳайати рамзии давр аз рӯи фарзияи шабакаи варзиш қарор мегирад. Мбеке Деудони ё Сибатчу бегӯям, намедонам ҳозир номашро дигар кардааст, баъди ба дастаи Куктош гузаштан, чунки дар Истиравшан он қадар голзанӣ барои ин набуд, ҳатто гол назада ба Душанбе омад ва чунки онҷо Илҳом Баротов буд. Бале, пай дар пай ҳоло дар ин ҷо гол мезанад ва шояд мегӯед, ки Баротов нишонзани беҳтарин шуданаш аз он ки Мбеке ба инҷо ба Душанбе ба Куктош омад, шояд ҳамин тавр бошад. Вале ин як бозингаре, ки мавриди фардиаш хеле олӣ аст, баланд аст, мавриди техникияш. Яъне ҳам филип карда метавонад, ҳам зарбаҳои хуби мисол нишонрас дорад. Бале. Ва суръати баланд ҳам дорад. Ин футболбоз. Хуб, ба ҳайати рамзии давр дӯстони арҷманд, мураббии беҳтарини ин ҳафта аз бошгоҳи футболи Файзканд Тоҳир Муминов эътироф гардид. Тоҳир Муминов ҳам воқеан ҳам мо болотар ишора кардем, ки аҳсан ки як дастаеро дар лигаи олӣ боқӣ гузоштанд, ки ин даста чандон албатта футболбозони бо таҷриба надошт, ҳарчанд чанд бозингарони дигар ҳам ҳастанд, вале ба ҳар сурат метавон гуфт, ки Файзканд, ки бори аввал дар лигаи олӣ бозӣ кард, тавонист мавқеъи худро устувор нигоҳ дошта. Хуб, ин буд дӯстони арҷманд ҳайати рамзии даври 8 чемпионати Тоҷикистон, охирин ҳайати рамзии давр дар мавсими имсолаи чемпионати Тоҷикистон аз рӯи фарзияи шабакаи варзиш мебошад. Хуб, вақти он расидааст дӯстони арҷманд, ки беҳтарин бозингари даври 8-ро ҳам муайян кунем. Албатта сухан бисёр мерафт ва инҷо бошад мо албатта дар мавриди номзадии Мбеке Деудоне ба хулоса омадем, ҳамлагари дастаи Куктош, ки беҳтарин бозингари даври
18 чемпионати Тоҷикистон аз рӯи фарзияи шабакаи варзиш шуд. خب صفاتهایشو گفتیم که بله. بلوتر و فکر میکنم که این ارزنده است. бале воқеан ҳам муборак бошад легионери дастаи Куктош ки ба ин унвон аз ҷониби بسیار به توجیکی خوب حرف میزنه. бале воқеан ҳам ки аз ҷониби шабакаи варзиш беҳтарин бозингари давр эълон гардид. хуб дӯстони арҷманд, акнун мутаваҷҷеҳ мешавем ба ҷадвали мусобиқа ки бубинем дар ҷадвал дастаҳо бо кадом натиҷа мавсими имсоларо ҷамъбаст карданд. Истиқлол дар умум 45 имтиёз ба даст овард ва танҳо як маротиба ба бохт рӯбарӯ шуд. Хуҷанд бошад 35 имтиёз ба даст овард ва бо тафовути 10 имтиёз камтар аз Истиқлол. Клуби марказии вардиш Артиш баъди ғалаба бар Хуҷанд бо 29 имтиёз зинаи сеюмро касб кард. Куктош, Хатлон, Душанбе 83, Файзкан, Истаравшан дастаҳое буданд ки дар зинаҳои 4 то 8 қарор гирифтанд. Локомотив Помир, Регар Тадаст бо 14 ва 12 имтиёзи Лигаи олиро тарк гуфтанд. خب دوستان ارجمند، اکنون متوجه میشویم با روی خط نشانزن‌ها و ما گفتیم که نشانزن موسم امسال البته ایلهام براتوف شد با 18 گل، مخصوصا فوتبالبازی ماسکو در بازی اخیر هم از پنالتی گل زد و شماره گل‌هایش را به 18 تا رسانید. منوچهر جلیلوف هرچند کوشش کرد در بازی‌های اخیر که در این روی خط موقع خود را پیدا کند، یعنی زینه اول را کسب کند، ولی نتوانست. بر صورت منوچهر جلیلوف 16 گل زد و همدسته او علیشیر جلیلوف با 12 گل در زینه سوم قرار گرفت. مفصیم فکر میکنم بابرار بود و ما البته امید داریم که مفصیم آینده هم که گفتیم مفصیم جشنی بابرار برای فوتبال توجیک، برای مخلصان و هواداران فوتبال توجیک برگزار خواهد شد. باوری داریم. بله دوستان عزیز، این برنامه 90 دقیقه بود که راجع به بازی‌های دور 18 چمپیونات تاجیکستان منظور شما گردید. موسم امساله چمپیونات تاجیکستان هم به انجام رسید دوستان ارجمند، یعنی موسم 29 لیگای عالی و حتما هفته آینده ما دویر با اون وضع دسته‌ها تیم‌هایی که از لیگای عالی به لیگای یکم رفتند در یک میز مدور از شبکه ورزش در برنامه 90 دقیقه یک برنامه دیگر آماده خواهیم کرد. صحتمند و پیروز باشید.